дуруд бинандаи азиз, умедворам ки хубу хуш ҳастен ва сари ҳол ва мо мавзӯи муҳоҷирати бехатарро идома медиҳем ва яке аз самтҳое ки мардум дар бораи он фикр мекунанд ин муҳоҷират ба Британия аст ва мардум хуб ё роҳшон ба Русия бастааст ё хаста шудан аз рафтан онҷо ё ки масалан онҷо ҳар рӯз кадом як санадҳои ҳуқуқӣ ва тағйироте қабул мешавад ки зиндагӣ ва кору бори муҳоҷирро душвортар мекунад ва барои ҳамин интихоб мекунанд самтҳои дигарро ва хушбахтона ки самтҳои дигар ҳам кушода мешаванд ва хуб шумо ҳам огоҳ ҳастед ки дар чанд вақти охир аллакай баъзе санадҳои ҳуқуқӣ вобаста ба сафарбаркунӣ муҳоҷирон ба баъзе кишварҳои дигари осиёӣ низ ба имзо расиданд ва фикр мекунам ки акнун самтҳои навро бачаҳои мо таҷриба хоҳанд кард. Аммо имрӯз мо дар мавриди муҳоҷирати бехатар, дар мавриди муҳоҷират ба Британияи Кабир суҳбат мекунем ва умедвор ҳастам ки шумо ин подкасти видеоиро ҳамчун давоми мантиқии силсилаи барномаҳои мо дар ҳамин мавзӯъ дар ҳамин радиои Азия Плюс қабул хоҳед кард. Ва имрӯз барои суҳбат даъват шуданд мушовири созмони байналмилалии муҳоҷират дар лоиҳаи муҳоҷирати бехатар ба Британияи Кабир муҳтарам Саид Муҳаммад Давлатов ва умедвор ҳастам ки як суҳбати хубам анҷом хоҳем дод. Аввалтар аз ҳама мехостам ки шумо дар бораи умуман барномаи коргарони мавсимӣ ба Британияи Кабир маълумот бидиҳед ки чӣ барнома аст ва киҳо метавонанд иштирок кунанд. Ташаккури зиёд. барномаи коргарони мавсимии Британияи Кабир ин барномаи давлатӣ аст ки аз ҷониби ҳукумати Британияи Кабир соли 2018 тарҳрезӣ карда шуд ва аз соли 2019 амалӣ мешавад. мақсади ин барнома ин пур кардани норасоии кормандони мавсимӣ дар Британияи Кабир аст. Яъне он ҷо кишоварзӣ хеле тараққӣ кардааст ва дар вақти ҷамъоварии ҳосил камбудӣ дар нарасидани кормандон аст. аз ин рӯ аз бисёре аз давлатҳои хориҷ ба ҳудуди Британияи Кабир кормандон даъват карда мешаванд ва ширкатҳое ҳастанд ки операторҳои барнома мегӯем, онҳо барои ҷалби кормандони мавсимӣ аз дигар давлатҳо муваззаф шудаанд. инҳо 5 то ҳастанд ва литсензия аз ҳукумати Британия доранд ва ҳуқуқ доранд ки кормандонро барои Британия даъватнома диҳанд. дар барномаи мазкур кор барои 6 моҳ пешбинӣ шудааст, яъне корманд наметавонад бештар аз 6 моҳ дар Британияи Кабир бимонад ва инчунин оилаи худро биёрад ва ба кори дигаре машғул шавад. хуб роҳҳои масалан иштирок дар ин барнома кадом аст? Бо кадом роҳҳо мардум метавонанд иштирокчии барнома бошанд ва ба Британия бираванд? чихеле ки гуфтем, операторони барнома дар Британияи Кабир вазифадор ҳастанд ки кормандонро ҷалб кунанд ва ҳар як нафар дар дилхоҳ давлат бояд бо онҳо дар робита бошад. масалан шаҳрвандони Тоҷикистон ки аз соли 2020 ҳуқуқи иштирок кардан дар барномаро доранд, бо ду роҳ метавонанд дар барнома иштирок кунанд. яке бо муроҷиат кардан ба марказҳои машваратӣ ва омодагӣ пеш аз сафари хадамоти муҳоҷират, яъне он ҷо сабти ном мешаванд ва операторони барнома бо намояндагони худ ба Тоҷикистон омада мусоҳиба мегузаронанд ва аз ҳамун довталабон шахсони лозимаи худашонро интихоб мекунанд. ва роҳи дуюмаш ҳам аст ки ин онлайнӣ аст. дар сайти оператори барнома анкета пур карда онлайн ҳамун мусоҳибаро гузашта ва иштирокчии барнома шудан мумкин аст. яъне ду роҳ аст. бо кадом як шартҳои дигар ҳаст? масалан сину сол киҳо метавонанд иштирок кунанд ва агар масалан шахс кадом як бемор бошад, намедонам ин чизо ба назар гирифта мешавад ё не, то чанд солаҳо метавонанд дар ин барнома иштирок кунанд ва ҷавобро чӣ хел мегиранд? ба воситаи почта ё ба онҳо занг мезананд? чӣ хел? дар ин барнома якчанд талаботҳо ҳаст ки операторои барнома аз рӯи ҳамун критерияҳо интихоб мекунанд. ин ҳам бошад шахс бояд аз 18 сола боло бошад. дуюм ин саломатии хуб дошта бошад. дигараш ин дар соҳаи кишоварзӣ таҷрибаи корӣ дошта бошад. инчунин
дар гузаштаи худ агар дар ягон давлат бошад, кор карда бошад ё ки зиндагӣ қоидаҳои ҳамон давлатро вайрон накарда бошад. инчунин яке аз талаботҳои муҳими дигар ин надоштани доғи судӣ аст, ки онҳо ҳатман мепурсанд ки маълумотнома дар бораи надоштани доғи судӣ аз ҷониби корманд пешниҳод карда шавад. яъне син соли ҳадди охир чанд аст? дар барнома то соли 2022 аз 18 то 45 сола муқаррар шуда буд ва аз соли 2022 сар карда ин ҳадди ниҳоиро бардоштанд, лекин дар амал мо мебинем ки ҳамун то андозае риоя мешавад, яъне аз 18 то 45 сола аризаҳошон қабул мешавад ва масалан дар онҷа рафта кор мекунанд. хуб, барои бинандаои мо фикр мекунам ки аз ҳама муҳим ин арзиш аст, нарх аст, маош аст ва ҳамин чӣ хел ҳисоб карда мешавад? рӯз, соат ё моҳакӣ мисол мисли мо ва чӣ қадар маош мегирад, маълум ҳаст ин чиз? албатта маълум аст. барнома вақте ки тарҳрезӣ шудагӣ аст, ҳама паҳлӯҳояш дар ҳамин барнома аз ҷониби ҳукумат муқаррар карда шудагӣ аст. маош дар ҳар як соати корӣ муқаррар шудагӣ аст. яъне ҳадди камтарини маош дар Британияи Кабир аз 11 фунт сар мешавад. аз ин рӯ дар соли 2024 сар карда аз 1 апрели соли 2024 ҳар як соати корӣ бо фунт стерлинги Британияи Кабир 11.44 фунт буд, ки муодили 150 сомони худамон аст. ин соати кориаш ва кори маоши кормандам аз ҳафтаи корӣ, аз соати корӣ вобастагии калон дорад. хуб, ва барои кормандон кадом шароитҳо пешниҳод мешавад? ба хотири он ки аксарият сари ҳамин мавзӯъ фикр мекунанд ва ёдатон бошад он дафъа ҳам саволҳои хеле зиёд доданд ки дар куҷо меистанд, чӣ кор мекунанд, ҳуҷҷатро ки тайёр мекунанд, оё мисли Русия кадом як патенту кадом як чизои дигар ҳастанд ё нестанд. хуб, ва умуман шароити будубош дар куҷо зиндагӣ мекунанд, чӣ гуна ба ҷои кор мераванд. хуб, ин чизо ҳам дар шартномаҳо ҳастанд ё маълум аст ки чӣ хел зиндагӣ мекунанд? албатта ҳар як корфармо уҳдадор аст ки бо корманд шартнома бандад. ин талаботи барнома аст, талаботи қонунгузорӣ аст. барои ҳамин шаҳрвандон вақте ки аз ҷониби оператор даъват мешаванд ва ба Британияи Кабир мераванд, дар рӯзи аввали ба кор шурӯъ намуданашон шартнома мебанданд ва дар он ҷо ҳар як ҳамун қоидаҳо, ҳуқуқу уҳдадориҳошон дар он ҷо дарҷ шудагӣ аст. аз ҷумла соати камтарини корӣ ки 32 соат аст, ҳадди баланд ки 6 соат аст. ино барои чӣ дар шартнома муайян карда мешаванд? чунки корфармо натавонад ки масалан дар як ҳафта маоши кам диҳад барои корманд. масалан дар онҷа дар Британияи Кабир мо медонем ки шароити боду ҳаво тағйирёбанда аст. метавонад ки ҳафтаи дароз борон борад. барои ҳамин кор мушкил мешавад. аз ин рӯ корфармо уҳдадор карда шудааст ки ҳадди камтаринро дар як ҳафта новобаста аз кор ба корманд маблағ пардохт кунад. яъне ин 32 соат ҳатмӣ аст пардохташ. ва ҳадди баландтаринаш ҳам ин 6 соат муқаррар карда шудааст. ин ҳам барои он аст ки корфармо натавонад кормандро зиёдтар кораш истифода барад ва яъне ки чӣ мегӯям, ба коре маҷбур кунад, ба кори зиёдатӣ маҷбур кунад. аз ин рӯ ин дар шартнома ҳатман муайян карда мешавад. хуб, масъалаи дигари муҳим ин масъалаи пардохти андозҳо аст. андозҳоро кӣ бояд супорад? хоҷагие ки кор мекунад ё худи корманд аз даромадаш, аз маошаш андоз месупорад? ва ин чӣ қадар маблағро ташкил медиҳад? барои коргарони мавсимӣ дар барнома муайян шудааст ки ҳар як корманд андоз аз даромади шахсони воқеӣ мегӯем аз ҳамон бояд андоз пардохт кунад. ин ҳам бошад дар як ҳафта 20% аз маоши беш аз 243 фунт аст. яъне корманд агар давоми ҳафта масалан 40 соат кор кард, ин мешавад тақрибан 450 доллар зиёдтар. аз ҳамин 243 тарҳ карда мешавад ва аз боқимондааш 20% пардохт карда мешавад. лекин як нозукии дигараш ҳам ҳаст дар ҳамин барнома ки
дар британияи кабир дар қонунҳояш ҳаст ки агар шахс дар давоми сол маблағи умумии даромадаш аз 12570 зиёд набошад, ҳуқуқ дорад андозҳои пардохткардаи худро баргардонад. барои ҳаминам бештари шаҳрвандони мо ки дар ҳамин барнома кор карданд аз ҳамин ҳуқуқ истифода мебаранд. барои он ки 6 моҳ ё ки 5 моҳ кор карданд, ин маблағи на чандон калон мешавад ва аксарияташон ҳуқуқ доранд ки андозҳои худро баргардонанд ва бештар аз ин ҳуқуқ истифода мебаранд. барои мисол гӯем, соли 2024 то моҳи сентябр аллакай ҳисоботҳои оморӣ омадагӣ ҳаст ва бештар аз 5700 нафар шаҳрвандони мо дар ҳамин барнома иштирок карданд, рафта дар саҳроҳои британияи кабир ба ҳамон чидани сабзавоту мева машғул шуданд. хуб, яъне ки дар доираи ин барнома корҳои дигар нестанд, яъне муҳоҷирони меҳнатие ки муҳоҷирои мавсимӣ ки рафтанӣ ҳастанд ба британия, онҳо бояд донанд пешакӣ ки онҳо фақат дар хоҷагиҳои кишоварзӣ кор мекунанд. яъне онҳо ҳуқуқ доранд ки ба корҳои дигар бигзаранд? албатта не. ягон кори дигар ба ҷуз ҳамин коре ки дар хоҷагиҳои кишоварзӣ аст барои кормандони мавсимӣ иҷозат нест. нафароне ки аз хоҷагиҳои кишоварзӣ фирор мекунанд ё ки қоидаҳои будубошро вайрон мекунанд, масалан беш аз 6 моҳ истодан ё ки дигар ба дигар кор машғул шуданд, ин албатта оқибатҳои баъди худро дорад. дар рӯйхати сиёҳ ворид карда мешаванд аз ҷониби вазорати корҳои дохилии британия ва мавриди ҷустуҷӯ қарор мегиранд ва дар ҳолати дастгир шудан онҳо аз он давлат берун карда мешаванд ва маблағи онҳо мусодира карда мешавад ба фоидаи давлат. яъне ба ягон корманди мавсимӣ тавсия дода намешавад ки берун аз шартномаи худ кор кунад ё ки дар он ҷо бештар аз 6 моҳ бимонад. ва аз таҷрибаи давлати ҳамсоя мебинем, масалан шаҳрвандони ӯзбекистон пеш аз ба британияи кабир рафтан дар давлати худшон, дар мақомоти давлати худашон сабти ном мекунанд ва уҳдадории худ дар зери уҳдадории худ имзо мекунанд ки дар ҳамин 6 моҳ баргашта мебиёянд. ва дар он ҷо кам дида мешавад ки шаҳрвандон барнагарданд ё ки ягон қоидаҳоро вайрон кунанд. ва талаботи дигари барнома ин аст ки агар аз кадом давлате ки шаҳрвандони бештар аз 3% шаҳрвандони рафта кор карда барнагаштанд, бо он давлат дигар ҳамкорӣ намекунанд. ва ин муҳим аст ки ҳар як шаҳрванде ки дар ин барнома меравад аз рӯи қоида кор кунад ва баргашта биёяд. хуб, агар баргашта омадан боз шанси маротибаи дигар рафтан ҳаст ва баъди чанд муддат агар бошад? албатта ҳаст. вақте ки шаҳрванд дар британияи кабир рафт кор кард, албатта омӯзонда мешавад, дар он ҷо таҷриба мегирад ва хоҷагии кишоварзӣ эҳтиёҷ дорад ба ҳамин хел корманд ва барои онҳо осон кардааст тарзи дуюмбора рафтанро. масалан 6 моҳ баъд вақте ки аз британияи кабир баргашта омад, аллакай давоми 3 моҳ нагузашта боз даъватнома мегирад ва тибқи он даъватнома метавонад ки дар консулгарӣ ки ҳаст барои виза гирифтан ё ки раводӣ гирифтан ҳуҷҷатҳои худро пешниҳод кунад. ва инчунин ҳастанд операторон, як ширкатҳое ҳастанд ки ба корманди хуб иҷозат медиҳанд ки яке аз аъзои оилаи худашро биёрад. ва бисёр ҳастанд шаҳрвандони мо ки аз ин истифода мебаранд. масалан шавҳар масалан метавонад оилаи худашро, ҳамсари худашро барад ё ки баръакс, ё ки бародари худашро мебарад ва ин чизо кам нестанд. яъне бародарашро мебарад он ҷо фақат ҳамроҳ ё ки ӯ ҳам метавонад кор кунад? барои кор албатта вай ҳам ҳамроҳи вай кор мекунад. хуб, дар мавриди суғурта биёд суҳбат кунем. Инам бисёр чизи муҳим аст. вақте ки ба кор медоред, яке аз шартҳои корфармое ки воқеан ба кор бисёр ҷиддӣ муносибат мекунад, ин суғурта аст. оё шаҳрвандони мо ки ба британия мераванд суғурта мешаванд? дар куҷо? ин ҷо ё он ҷо? ва ҳамин суғурта чиро пешбинӣ кардааст? масалан метавонанд ки як табобати умумӣ бигиранд ё аз чӣ суғурта мешаванд? ҳар як корманд дар британияи кабир аз ҷониби
کارفرمای خود سقورتا کرده می شود. این سقورتای ملی نام دارد و هر یک هفته از معاش کارمند که بیشتر از 243 فونت است 8% همون مبلغ برای سقورتا گرفته می شود و این چی رو در بر می گیرد؟ یعنی این طبابت عمومی نه، بلکه در 3 حالت استفاده بردن ممکن است سقورتا رو. یکم این حالت صدموی که در استحصالات به وجود می آید، دوم این طبابت دندان است و سوم در حالت مجروحی گرفتن کارمند برگرداندن او به دولت بودوباشش. در داخل خواجگی باشد از یاری اولیه طبی هم سقورتا شدگی هست و می توانند که کارمندان از یاری اولیه طبی استفاده برند، ولی دیگر طبابت عمومی که با مثلا کسلای ارثی یا که نمیدونم دیگر کسلای که پیدا می شوند کارمندان حتما باید از حساب خودشان پرداخت میکنند. یعنی این هم یک جهتی منفی برنامه گویا می شود. یعنی نه همه چیز در برنامه مثبت است و کارمند طبابت از حساب خودش است و در بریتانیای کبیر طبابت عمومی در نزد مثلا دکتری عادی که است وابسته به سمت خودش به حد قیمت است. بله. خب در مورد روزهای استراحت و رخصتی چی میگوید؟ مثلا در طول 6 ماه اونجا باید فعالیت کنند و باید حتما به خانه برگردند و آیا برای آنها رخصتی مهنتی داده می شود و در یک هفته چند ساعتی استراحتی آنها دارند؟ هر یک کارمند به رخصتی مهنتی حقوق دارد. این هم وابسته است از همون خواجگی و کشاورزی. کارمندان بیشتری وقت در طول 6 ماه وقتی جمع‌آوری حاصل است، مثلا چیدن سبزیجات و میوه است، کار زیاد است، کوشش میکنند که رخصتی مهنتی خود را نگیرند. در بیشتری موارد چیکار میکنند؟ پورا کار میکنند و در آخر وقتی موسم تمام میشود، شرطنامه به آخر میرسد، از کارفرما طلب میکنند که مبلغ معینی برای آنها پرداخت کنند و این هم در برنامه پیش بینی شدگی هست. مبلغ عمومی که برای کارمند داده می شود در آخر حساب کرده می شود و علاوه 12% دیگر از همون مبلغ عمومی برای کارمند پرداخت کرده می شود و از این هم چقدر در تجربه می بینیم، صحبت میکنیم با مهاجرانی برگشته، از این بیشتر کارمندانی که از تاجیکستان هستند استفاده میبرند. خب وقتی بودوباش در بریتانیا برای مثال 6 ماه میتواند در روزهای استراحت مثلا یک مهاجری موسمی کاری بگذارد به کشوری دیگر برود یا نمیدونم به شهری دیگر برود از جای استقامت و کارش، این گونه حقوق رو دارد؟ بله دارد. وقتی که هفته کاری مثلا روز یکشنبه حتما روز استراحت است، چون در اونجا ممکن است که به استراحت کار کنند. روز استراحتی البته میتونند که در داخل دولت بریتانیا آزادانه گشت و گذار کنند و اگر مثلا در دوام هفته اگر روز استراحتی کار باشد، کار حتمی باشد، حتما گویند که کار است، مثلا به استراحت کار کرد کارمند، حتما هفته دوم 2 روز باید استراحت کند و از این به ممانعت استفاده برده می شود. یعنی اونجا یگان خیلی محدودیت ها نیست. فقط در داخل بریتانیا میتواند که استراحت کند، بیرون برآمده نمیتواند؟ بله، از بس که بریتانیای کبیر از اتحاد اروپا، هیئت اتحاد اروپا برآمدند و ویزای آنها خو نمیدهد که به دیگر دولت رویم. خب بیاید در مورد مهلت شرطنامه صحبت کنیم. کدام وقت کارفرما میتواند که مثلا پیش از مهلت شرطنامه را قطع کند و مهاجری کاری ما چی گناه کند که شرطنامه با او قطع می شود و او را به خانه روان میکنند؟ وقتی که کارمند با بریتانیای کبیر می رود، در دوره اول 1 هفته آموزانده می شود. دلخواه زراعت مثلا معیار چیدنش چقدر است، ترتیبش، همش از جانب نماینده های کارفرما آموزانده می شود و وقتی که کارفرما بیند که دلخواه کارمند از عهده کار نمی براید، این یکی از سبب‌های اساسی می شود که
бо корманд ҳамун шартномаи меҳнатиро қатъ кунанд. Яъне корфармо дар ин чиз ҳуқуқ дорад. Инчунин дар ҳолате ки масалан корманд ягон зарари ҷисмонӣ бинад ва осеб бинад ва дигар ҳаргиз кор карда натавонад. Инам мешавад як ҳолате ки корфармо маҷбур аст ки шартномаи меҳнатиро қатъ кунад. Инчунин агар корманд дар ҳолати будубош дар Британияи Кабир интизоми кориро вайрон кунад ё ки ягон кирдоре содир кунад ки дар Британияи Кабир ва дар байни кормандон истоданаш масалан дигар қонунӣ нест. Масалан нӯшидани нӯшокиҳои спиртӣ, намедонам дигар ҳолатое ки ба вуҷуд меоянд. хуб, табиист ки вақте ки ин гуна барномаҳо пайдо шуданд, ширкатҳои қалоб, шахсони қалоб ҳам пайдо шуданд ки дар интернет эълонҳои худро мегузоштанд ва мардуми зиёдам пайдо шуд ки ба онҳо пул дод ва бисёриҳоро мо дар интернет ҳам мебинем ки ҳамин гуна пулҳошонро баргашта гирифта натавонистанд ба хотири он ки онҳо ҳамин ширкатҳоро нашинохтанд ва ҳамин гуна шахсиятҳоро нашинохтанд. Ман мехоҳам ки шумо барои бинандаҳои мо бигӯед ки аслан чӣ хел шинохтан мумкин аст онҳоро ва тавре ки ман медонам оператороне ки шумо гуфтем ҳамагӣ шахсони ҳуқуқӣ ҳастанд ва оё мешавад ки дар барномаи рафтан ба Британия ба шахсони воқеӣ бовар кард? Бисёр дуруст қайд кардед шумо. Албатта операторони барнома на он қадар зиёд ҳастанд. Масалан 5 то гуфтем ва нисбати ин операторон аз мутахассисоне ки дар хадамоти муҳоҷират ҳастанд ё ки кормандони мо, оператороне ки мо дар лоиҳаи худ дорем, маълумоти муфассал гирифтан мумкин аст. ҳамин операторони барнома дар ҳар як давлат намояндагии худро мекушоянд ва ба воситаи онҳо кӯшиш мекунанд ки корманд гиранд. Азбаски дар Тоҷикистон намояндагӣ надоранд, метавонанд бо хадамоти муҳоҷират масалан шартнома доранд дутои онҳо ва омада аз ин ҷо корманд мегиранд ё ки онлайн. Ва аз ҳамин истифода бурда дар шабакаҳои иҷтимоӣ бисёр аз қалобон пайдо шудагӣ ҳастанд ки бо шаҳрвандони мо дар алоқа баромада ба онҳо кор ваъда мекунанд ва маблағҳои онҳоро гирифта ғайб мезананд. Албатта барои одаме ки масалан он қадар бо ин шабакаҳои иҷтимоӣ ошно нест ё ки забона он қадар хуб намедонад, яъне ки мушкил аст онҳоро шинохтан. Барои ҳамин беҳтар мешавад ки оиди ин ё он рекламае ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ дида мешавад ҳатман ба мутахассис бурда нишон диҳанд, маслиҳат гиранд, баъд кори худро оғоз кунанд. Бештари рекламаҳое ки дар Инстаграм, Фейсбук дида мешаванд ва ба кор даъват мекунанд, қалобӣ ҳастанд. Вақте ки шаҳрванд дар он дохил мешавад, ба телеграм канали махсуси ҳамон қалобон меравад ки суҳбати дар телеграм ё ватсап суҳбати дурудароз мекунанд, худашона менеҷер муаррифӣ мекунанд. Масалан аз ҳамин ҷо шинохта мешавад ки агар нафаре дурудароз ба тариқи ватсап ё телеграм суҳбат кард, аллакай фаҳмидан мумкин ки он қалоб аст. Барои он ки менеҷерҳои аслии барнома, операторони барнома вақти зиёд надоранд ки бо ҳар як корманд суҳбати алоҳида кунанд тариқи масалан телеграм ё ки ватсап. Инчунин вақте ки барои корманд пешниҳод мекунанд маоши аз 1144 зиёд ё ки масалан харидани билети ҳавопаймо аз ҷониби худи корфармо, чунки ин дар дӯши корманд аст, яъне ки бояд ки виза, хароҷоти консулӣ ва ҳамон билети ҳавопайморо корманд худаш пардохт кунад ва онҳо инро ваъда медиҳанд. Инчунин дар вақте ки дурудароз суҳбат мекунанд, ҳуҷҷатҳои зиёдеро пайҳам дар телеграм ё ки ватсап барои корманд равон мекунанд. Сар карда аз ҳуҷҷатҳои худашон, литсензияҳо, масалан шартномаҳои қалбакӣ, яъне ки дар барнома ягон хел ҳуҷҷат равон кардан тариқи ватсап ё ки телеграм вуҷуд надорад. Ва дар охир масалан барои ҳамон нафар вақте ки омода шуд барои маблағ ситондан, қалобон чӣ кор мекунанд? Реквизитҳои бонкӣ худашон ё ки шарикашонро медиҳанд ки дар он маблағ гузаронед. Ва дар бештари маврид ин
бонкҳои Россия ҳаст, масалан давлатҳои ҳамсоя ҳаст. яъне ки ҳар як нафар бояд донад ки дар барнома иштирок дар барнома пешбинӣ намекунад ки дар ба ягон нафар шахси алоҳида ё ки реквизити шахсии ягон нафар маблағе гузаронем. вақте ки дар бораи маблағ гап заданд ва гуфтанд ки дар ҳамин реквизит масалан пул гузарон, албатта шинохтан дар кор ки халобӣ аст. лекин чиқеле ки дар аввал гуфтам, ҳатман бо мутахассис дар тамос шуда пурсидан лозим ки ҳамин ширкат дуруст аст ё ки не. ва мо дар лоиҳаи худамон телефони боварӣ дорем 900 800 800 ки операторон аз рӯзи душанбе то ҷумъа кор мекунанд ва дилхоҳ вақт метавонанд ки масалан кормандон ё ки муҳоҷирон муроҷиат кунанд ба саволи худашон ҷавоб гиранд. инчунин телеграм каналам дорем ки дар ҳамин телефоне ки гуфтам 900 800 800 пайваст карда шудааст ва метавонанд саволҳои худро диҳанд. масалан метавонанд ки пурсанд ки ҳамин ширкат халобӣ аст ё ки не. хуб то ҷое ки ман фаҳмидам, ҳамон нафароне ки мехоҳанд ҳуҷҷат пешниҳод кунанд, онҳо ба воситаи почта суҳбат мекунанду мактуб менависанд, ҳаст? ва табиист ки бисёр аз бачаҳои мо дар мавриди почта он қадар хуш надоранд, маълумот ҳам надоранд ва истифода ҳам намебаранд. оле ҳамагӣ дигар дар ватсап, телеграм шудан ва аз почта истифода намебаранд. яъне тавсияи шумо чӣ аст вобаста ба ҳамин масъала? вақте ки мо дар зеҳни худ масалан ният мекунем ки ба хориҷа равем, дар давлатҳои пешрафта масалан аврупо ё дигар давлатҳо кор кунем, албатта аз ин чиз огаҳ будан дар кор аст, почта доштан дар кор. чунки ин почта чизи муҳим аст. масалан маоше ки ҳар ҳафта пардохт карда мешавад дар ҳамон фермаҳои британияи кабир, ҳамашон ба воситаи ҳамон почта ҳуҷҷатҳои, яъне ки ҳуҷҷатҳо ба таври электронӣ ба почта равон карда мешаванд. дигар ҳуҷҷатҳои расмие аст ки барои имзо равон карда мешавад ба почта. барои ҳамин талабот ҳамин аст ки бояд ки почтаи электронӣ дошта бошад ҳар як нафар. яъне вақте ки даъватномаро онҳо мефиристанд ва шуморо қабул мекунанд, онро ҳам дар почта мефиристанд, ҳаст? бале, яъне ки мо вақте ки бо онҳо дар алоқа баромадем, анкетаи худамонро пур кардем, интизор мешавем, қадами дуюм аст, интизор мешавем дар почтаи худ даъватномае ки дар он ҷо линк дорад, ссилка дорад ки дар он ҷо даромада бо онҳо видеоӣ суҳбат мекунем. албатта ин бо почта аст. инчунин вақте ки қабул шудем, масалан қадами сеюм, вақте қабул шудем, дар пешниҳоди кор дар почта меояд ва дар он ҷо навишта шудагӣ аст ки масалан ҷои кор дар куҷо қарор дорад, дар кори шумо аз чӣ иборат аст ва инҳоро қабул карданашон албатта дар почта аст. хуб бинандаи азиз, онҳое ки хоҳиши ба британия рафтан доред, шумо умедворам ки муҳимтарин нуктаҳоро аз ин ҷо фаҳмидед. яъне ба онҳое ки то 45 сол ҳастанд бартарӣ дода мешавад ва шумо албатта бояд почта дошта бошед. шумо вақте ки дархоста пешниҳод мекунед, ҷавобро дар почта мегиред. почта ин телеграм ва ватсап нест. умедворам ки шумо ина бисёр дуруст мефаҳмед ва нишонии почта алоҳида аст ва шумо метавонед ки ҳар рӯз онро тафтиш кунед. мумкин имрӯз, мумкин фардо барои шумо яъне ки ҷавоб менависанд. ва агар хотира маро фиреб надиҳад, ҳамин гуна ҳолатҳое буданд ки бачаҳои мо қабул шуданд, ба почтаи онҳо ҷавоби масалан мусбата равон карданд, фақат ба хотири он ки онҳо почташонро санҷиш накарданд, тафтиш накарданд, онҳо аз ҳуқуқи рафтан ба британия маҳрум шуданд. ҳамин хел ҳолатҳо буданд. бале, дар ҳамин соли 2024 гурӯҳе муроҷиат карда буданд ва онҳо ҳамин мушкилие ки ҳозир гуфтем доштанд. яъне ки оператори барнома аз британияи кабир дар почтаи онҳо даъватнома додагӣ аст, алоқа баромадагӣ аст ва онҳо дар ҷавоби он чизе нанавистанд. дар почтаи худ даромада натонистанд, мушкилои техникӣ доштанд. аз ин рӯ оператори барнома даъватномаҳои онҳоро қатъ кард ва дигар даъваташон накард. яъне ки ҷавоб додан дар почта сари вақт ниҳоят муҳим аст. хуб, саволи дигар ин аст ки масалан мардум аз гӯшаву канорҳои тоҷикистон берун аз маркази шаҳр мехоҳанд ки сафар кунанд. хуб, ба куҷо бояд муроҷиат кунанд, ба кадом рақам занг бизананд? агар ба шаҳр омаданӣ оё зарурат ҳаст ки ба шаҳр биёянд, ба марказ биёянд, чӣ кор кунанд ва шуморо аз куҷо пайдо кунанд? бояд гӯям ки мо кормандони созмони байналмилалии муҳоҷират барои фароҳам овардани шароити корӣ ё ки дар ҷараёни ба коргирии кормандон иштирок намекунем. танҳо маълумот медиҳем. маълумот додан ин омода намудани муҳоҷирон аст.
ва инчунин вазифаи дигари мо ин омодасозии муҳоҷир барои рафтан ба британияи кабир, ин ҳам ниҳоят муҳим аст. Барои иштирок кардан дар ин барнома ҳоло ташкилотҳое ки дар британияи кабир ҳастанд, амоне ки бо Тоҷикистон шартнома доранд, имсол каме мушкилӣ шуд ва ба Тоҷикистон наомаданд ва ҳоло яке аз ширкатҳое ҳаст ки онлайн қабул карда истодааст ва инам тағйирёбанда аст. Албатта ҳоло ҳамон ширкат танҳо онлайн қабул мекунад ва ҳар як нафаре ки мехоҳад иштирок кунад метавонад ки ба Душанбе омада бо маркази машваратӣ ва омодагӣ пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ ки дар шаҳри Душанбе дар бинои хадамоти муҳоҷират аст дар кӯчаи Айни 121 муроҷиат кунад. Инчунин метавонад бо мо дар тамос бошад тариқи телефони 900 800 800 ва мо ҳамун сомонаҳои расмии операторони барномаро ба онҳо пешниҳод мекунем. дар мавриди курсҳои омӯзиш гуфтен, чанд вақт мегузаранд ва шумо дар ин курсҳо ба муҳоҷироне ки эҳтимол ба Британия бояд бираванд чиро ёд медиҳед? ҳар як нафаре ки ба хориҷа нияти сафар мекунад, ба кадом давлате набошад, бояд ки омодагӣ бинад. ва омодагӣ чӣ аст? Яъне ҳар як нафар вақте ки рафтан ба Британияи кабир масалан муайян шудагӣ бошад, бояд дар бораи он давлат маълумот бигирад. урфу одат, масалан қонунгузории он давлатро аз худ кунад як то андозае. Инчунин дар бораи вақти сафар, масалан аз кадом вақт то кадом вақт ҳамунҷа кор муайян аст. Инчунин оид ба ҳуқуқ ва уҳдадориҳои худ дар дохили ҳамун давлат бояд маълумот дошта бошад. ва масалан дар ҳолати дигар дар вақте ки ба ягон мушкилӣ дучор мешавад, ба куҷо муроҷиат бояд кунад. ва созмони байналмилалии муҳоҷират дар ин самт кор мекунад, бо марказҳои машваратӣ ва омодагии пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ дар ҳамкорӣ аст ва ҳар як муҳоҷире ки аз Британияи кабир даъватнома гирифтааст омӯзонда мешавад. тибқи чизое ки дар боло гуфтам. ҳар як нафаре ки сафар мекунад ба Британияи кабир, албатта талабот аст аз ҷониби ҳукумати Британияи кабир ва лоиҳаи мо ки дар он ҷо ҳамун урфу анъанаву масалан ҳуқуқҳо, қонунҳои унҷаро риоя кунад. хуб, бинандаи азиз, умедворам ки як суҳбати бисёр ҷолиб буд ва махсусан барои онҳое ки дар тараддуди сафар ва кори мавсимӣ дар Британияи кабир ҳастанд, фикр мекунам ки бисёр маълумоти ҷолиб пешниҳод шуд. ва ман муҳимтарин нуктаро як бор ёдрас мешавам ки шумо бо телефони 900 800 800 метавонед занг бизанед. ҳамчунин имкон доред ки ба шаҳри Душанбе биёед ва ба хадамоти муҳоҷират муроҷиат кунед ва онҷо барои шумо маълумоти бештарро дар ки ин мавзӯъ бароятон пешниҳод мекунанд. ва ҳамчунин вақте ки дархост пешниҳод мекунед, ҳатман бояд почтаи худро пайваста санҷиш кунед ва барои рафтан ба Британия омода бошед. ва дар мавриди суғурта, дар мавриди кор, дар мавриди андозҳо, дар мавриди истироҳат, дар мавриди ҳама чи қариб ки мо гуфтем, умедворам ки ин наворро тамошо мекунед ва агар кадом як саволҳо ҳастанд, шумо ё дар зери навор менависед ё занг мезанед бо телефони 900 800 800. ва ман саймона изҳори сипос мекунам аз Саид Муҳаммад Давлатов, мушовири созмони байналмилалии муҳоҷират дар лоиҳаи муҳоҷирати бехатар ба Британияи кабир. бозам агар кадом як саволҳои дигар ҳастанд, метавонед бинависед ва мутахассисон омода ҳастанд ки ба саволҳои шумо ҷавоб диҳанд. ва муҳимтар аз ҳама, фаромӯш накунед ки муҳоҷират ё рафтан ба кишвари дигар албатта бояд ки бо риояи тамоми санадҳои ҳуқуқӣ сурат бигирад ва гузашта аз ин шумо низ дар он ҷо тамоми қоида ва тартибе ки ҳаст онро бояд риоя кунед ва фаромӯш накунед ки шумо намояндаи як кишвари вохирам соҳиби истиқлол ҳастед ва нуфузу обрӯи ин кишвар камака кам бошад, вақти сафаратон аз шумо ҳам вобаста ҳаст. умедворам ки бо роҳи гирифтани маълумоти бештар ва боло бурдани маърифати ҳуқуқӣ мо сафарҳои худро аз он ҷумла муҳоҷирати корӣ ва мавсимиро бехатар хоҳем кард. Субҳон Ҷалилов будам. То видео подкасти дигар, комёбу муваффақ бошед.